ҳайати расмии ҷумҳурии ҳиндустон таҳти раҳбарии вазири захираҳои оби ҳиндустон Гаҷендра Сингҳ Шехават ва сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии ҳиндустон дар ҷумҳурии Тоҷикистон Вираҷ Сингҳ ва ҳайати расмии ҷумҳурии Корея таҳти раҳбарии Пак Чеҳён президенти корпораtsияи оби Корея Кавотер дар ин мавзеъ ба тамошои осорхонаи таърихи сохтмони нерӯгоҳи обии барқии Норак, маркази идоракунии нерӯгоҳ, макони ҷойгиршавии чархаҳо ва қубури обпарто ошно шуданд. Гаҷендра Сингҳ Шехават вазири захираҳои оби ҷумҳурии Ҳиндустон гуфт Тоҷикистон кишвари хушбахт аст ки дар саргаҳи оби нӯшокии кишварҳои Осиё қарор дорад. Воқеан нақши сарвари давлати шумо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати рафъи мушкилии норасоии оби ошомиданӣ дар тамоми ҷаҳон бузург ва қобили ситоиш аст. об ганҷинаи бебаҳоест ки набудани он на танҳо проблемаи як миллат, як давлат ёки як вилоят мебошад, ин проблемаи ҷаҳонӣ мебошад ва набудани об метавонад ҷомеаи ҷаҳонро ба як мушкилоти зиёде барогардонад. Бо иқдоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мо омадем ба Тоҷикистон ки ин бисёр як иқдоми хуб мебошад. Агар ҳамин хел иқдомҳо зуд шавъ метавонад мардуми ҷаҳонро ба ҳам ҷамъ оварад ва онҳо дар бораи ҳамин чӣ хел истифода кардани обу дуюмбора истифода будани об аз якдигар омӯзанд, аз техникави коркули якдигар ба якдигар ки тавонанд ки ҷаҳонро аз камбудии об пешгирӣ намоянд. Ман ҳамчун вазири об ба Тоҷикистон ҳузур кардам, омадам ва аз ин бисёр хурсанд ҳастам. Мо дар ҷумҳурии худам дар Ҳиндустон аз ин техникае ки мо ҳозир шунидем истифода мебарем. Масалан чӣ хел дуюмбора обро коркард карда истифода бурдан ё ки захираҳои обро, вале якҷоя ҷамъ омадану кор кардан ин ба манфиати ҳамаи мо хоҳад. Пак Чеҳён президенти корпораtsияи оби Корея Кавотер низ аз тамошои маконҳои зебои нерӯгоҳи барқии обии Норак ба ваҷд омада табиати нотакрори кишвари моро тасхиркунанда ва ҷолиби таваҷҷуҳ унвон кард. Гуфт мехоҳад дар оянда ширкаташ бо коргоҳҳои обии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамкории зич дошта бошад. Ба зикри ӯ Тоҷикистон метавонад бо роҳандозии чунин чорабиниҳои сатҳи баланд мушкилии норасоии оби ошомиданиро дар кулли сайёра қисман ҳал кунад ва бештар аз ин таваҷҷуҳи ҷомеаи ҷаҳониро ба ин масъала ба таври ҷиддӣ равона намояд. Сабаби ба ҷумҳурии Тоҷикистон сафар кардани мо ин иштирок дар форуми об проблемаи ҳалли оби ки байналмилалӣ ки аст барои иштирок ба Тоҷикистон сафар кардам. Имрӯз ман аз нерӯгоҳи барқии оби Норак дидан кардам ва нерӯгоҳи барқии хеле нерӯгоҳи калон аст ва обаш бенед оби соф аст ки ба ман писанд омад ва ман фикр мекунам ки нерӯгоҳи барқии Норак барои истеҳсоли қувваи барқ дар ҷумҳурии Тоҷикистон яке ролҳои асосӣ ва муҳимро мебозад ва беғарз аз ин ҷумҳурии Тоҷикистон боз ба хориҷи кишвар қувваи барқро содирот менамоянд. Тоҷикистон яке аз кишварҳои Осиёи Миёна буда зиёда аз 60% захираҳои обии Осиёи Миёна ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон сарчашма мегиранд ва ҷумҳурии Тоҷикистон як барои рушди ояндаи иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон фахр ва як боигарии хеле зиёд мебошад ва ширкати мо ширкати Кевотер ҳам барои дар оянда дар соҳаи захираҳои об ва энергияи сабз мехоҳем ки ҳамкории худро дар соҳаи технологияи нав рушди муносибатҳо дар ин соҳа ба роҳ монем. ёдовар мешавем ки аз 6 то 9 июни соли 2022 дар шаҳри Душанбе конфронси дуюми байналмилалии сатҳи баланд бахшида ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028 таҳти унвони фаъолгардонии амалҳо ва шарикӣ дар соҳаи захираҳои об дар сатҳи маҳаллӣ, миллӣ, минтақавӣ ва ҷаҳонӣ доир мегардад. Конфронси мазкур марҳилаи калидӣ дар омодагӣ ба конфронси Созмони Милали Муттаҳид оид ба шарҳи миёнамуҳлати 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028 ки моҳи марти соли 2023 дар Нью-Йорк таҳти раёсати Тоҷикистон ва Нидерланд баргузор мешавад хоҳад буд. Интизор меравад ки конфронси Нью-Йорк на танҳо аз нигоҳи вақт бори нахуст пас аз тақрибан 50 сол балки аз ҷиҳати натиҷагирӣ низ таърихӣ буда нуқтаи гардиш дар суратбахшии амалҳо барои ноил шудан ба ҳадафҳои обро нишон медиҳад. Мирсаид Саториён аз шаҳри Норак барои барномаи иттилоотии ахбор аз радиои Овози Тоҷик.